мега ки одами ганда ҳай тура девона мекуна ҳами ганда ҳак мара бӯи духӣ мекуна бо масти бад даст ба дасти бад ай масти то майда майда мераси нигоҳум кадай таъсир ҷо кардӣ ту дар дил мара ганда накуна баргир майда майда мераси нигоҳум кадай таъсир ҷо кардӣ ту дар дил мара ганда мекуна ҳаму баргир шӯхи пари мара ганда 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 дора шӯхи пари ханда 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 дора чашмои хуморит мара кушаганда фақат зиқи накарду реза биханда ҳасти арзанда ту бари мадам ма ошиқи як нигоҳ демадам медонам медонам маро дӯст намедорӣ беҳолам кардиву магар инро мехоҳӣ мерам мерам аз зиндагит зерам надорӣ ту як зарраи меҳрам майда майда мераси нигоҳум кадай таъсир ҷо кардӣ ту дар дил мара ганда накуна баргир майда майда мераси нигоҳум кадай таъсир